салом. қиссаи ошиқӣ қисми дуввум. ва дар рӯ ба рӯи оина худамро нигаристам, гуфтам: дар симои ман чӣ ҳаст? ҳамагон дардамро, розамро беихтиёр дарк мекунанд. вақте дар рӯ ба рӯи оина худамро дидам, дар чашмонам халқаи ашкро дидам. симоям парешониро дидам, дар забонам сукутро дидам. фикрам парешон буд, тапиши дил, қалб эҳсос кардам ва дарк кардам, ки ошиқ шудам. ана ҳамин аст ишқ, ана ҳамин аст бо парешонӣ, бо гирьяву нола, бо сӯхтану сохтанҳо мегузарад. хеле сахт будааст, медонӣ, хеле сахт будааст. вақте ба чашмонат менигаристам, ҳиссиётам дар вуҷудам пайдо мешуд. вақте аз ту дур мешудам, тапиши қалбам бештар мешуд. ростӣ худ ба худ аз ин ҳама ҳолати рӯбарӯ шудам ҳайрон будам, ки чаро ӯ бароям аҳамият дорад, чаро ӯро дида замон қалбам метапад. чаро барои рашк мекунам, чаро дарунам гаҳе месӯзад, гаҳе хушҳолам эҳсос мекунад, чаро худ ба худ ашк зе чашмонам ҷорӣ мешавад. ин ҳама суолҳои будан барои чун муаммо бепосух. билохир огаҳ шудам, ки ин ҳама парешонӣ ишқ аст. ишқ не марг, ишқе дар оташ зинда ба зинда сӯхтан, ишқ не фироқ кашидану дарун ба дарун хомӯшона фиғон кардан. ин ишқи нобаҳангом маро аз мардум бегона кард, зиёру дӯстон ҷудоям кард, камсухану ранҷурам кард. коре кард, ки дар ҳамаи кори асосӣ хешам мепиндоштам. билохир танҳоиро ҳамдами хеш медонистам. дунё дар хиёлам чарх мезад. зиндагӣ дар назарам як ранг буд. моддии зиндагиам хеле сард буд. ана ҳамӣ буд ишқи даруни синаи нохуфтан, ишқи ногаҳ дар қалбам лонаи як умра кардам. гаҳе ба худ мегӯям, ин ҳама азоб кашидан аст барои нафаре, ки боре ба хотираш намеоям, дӯстам намедорад, қадрам намекунад ва аз ишқам огаҳӣ надорад. чарост охир? чаро? намедонам, воқеан намедонам. гаҳе тасмим мегирам, ки дӯсташ намедорам. خیال‌های زیاد گرد نظرم چرخ می‌زند.
наход бароям шахси бегона ки зи ишқи пурсӯзам огаҳ нест ин ҳама азоб кашам. На, ӯ дигар баром аҳамият надорад. ӯро дигар намешиносам, дигар дӯстам намедорам. вале афсӯс, бозам афсӯс ки қалбамро фиреб карда наметавонам. қалбам ба фармонам нест. охир ана ҳамин аст мушкилии ман. оҳ дунё, кош ишқ намешуду ва намесӯхтем. худоҷон, чаро ишқро офаридӣ? модоме ки офаридӣ, пас чаро дардашро пурсӯз кардӣ? модоме ки пурсӯз аст, пас чаро ман ҳамин ин захмро ба дасти бандаат надодӣ? чаро? охир чаро? дарду азоб, фироқу ҳасрат, ҳар лаҳза эҳсоси сӯзиши қалб воқеан сахт аст. таҳаммули ин ҳама чӣ гӯям охир, зеро инро фақат ошиқон медонанд. фақат ошиқон. медонӣ чие? вақте шаб мешавад, дунёро хомӯшӣ фаро мегирад, ҳама ҷо торик аст, чун даруни қалби ман ва ин хомӯшӣ маро водор мекунад то дар фикру хаёли ӯ бошам. ҳарчанд аз хаёлам дур карданат мехоҳам, вале ин шаб чун ман танҳо мегузорад ки лаҳзаи туро дур кунам, хешро хастагиям бештар зиёд мешавад. вақте туро ба хотир меорам, сӯзишам зиёд мешавад. қалбам хеле сахт метапад ва ба худ мегӯям, худоё, кош зудтар субҳ дамад, то аз фикрҳои хастакунанда раҳо шавам. аммо вақте ки субҳ медамад, ду чашмонамро мекушоям. аввалин шуда дар пеши чашмҳоям симои ӯ намуддор мешавад ба ман. охир чаро созам ин дармони хешро? бигӯ худоҷон, бигӯ охир, бигӯ чаро фиребтаи нигоҳҳои дурӯғунаи шудам? чаро фиребтаи нигоҳҳои дурӯғинаиш вай шудам? чаро фиребтаи ҳарфҳои афсонаҳояш гаштам? чаро фиребтаи қалби пур аз муҳаббаташ шудам? эй кош ба доми ишқу фиребаш дода намешудам. эй кош дар ҳаётам ба ӯ рӯ ба рӯ намешудам. эй кош медонисту дарк мекард ки чӣ қадар дӯсташ медорам. вале афсӯс, бозам афсӯс ки вале агар донад ҳам, вале ба қадраш намерасад. пас чӣ суд донистани ӯ ин дарди
بی‌دوا به طبیبان بود. لحظه هایی که قلبم را شکسته بود، لحظه هایی که مرا رنجاندی، ولی بخشیدمت. عشق نگذاشت در قلب کینه را جای کنم. به خود میگویم اگر شاه باشی گدایی پشت درت میشوم، ولی اگر شاه باشم و گدایی پشتی درم باشی، بر تخت شاهم، بر تخت شاهیم میشنونمت. زیرا این عشق نابهنگام مرا گدا کرد. میدانی ولی برای فراموش کردنت هرچی از دستم آید میکنم. گاه برام گفتی این عشق نیست، عشق شیرین است. نه، عشق شیرین نیست، تلختر ز مرگ است. میدانی عذابش، سوزشهایش، فکر و خیالش نمیدانم. این دردم را چگونه گویم، ولی از خداوند هر لحظه آرزوهای آن را میکنم که در هر جای باشه، در هر گوشه باشه، بگذار روز عاشق شوی و به دوست داشته رسی و خوشبختترین انسان روی دنیا باشی. این ترانه خود را میبخشم با کل نفرانی که در قلب عشق دارند و کل نفرانی که محبت دارند، با کل نفرانی که دردی بی‌درمان دارند. با احترام بی اندازه، علیشیر.